Расман муҳориба дар вазни 61 килограмми ЭСА байни варзигари тоҷик Муҳиддин Холов ва варзигари рус Альберт Мисиков рӯзи 24 ноябр дар Санкт-Петербург дар турнири ЭСА 166. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. дӯстон, шаби гузашта хабар баромад ки Ислам Махачев ва Чарлз Оливера моҳи январ реванш мегузаронанд. ин хабарро журналисти машҳур Ариел Хелвани дод, аммо баъдтар менеҷерҳои Махачев гуфтанд ки ин хабар дурӯғ аст ва дигар журналисти машҳури ESPN Бред Акамото бо Дана Вайт ҳамсӯҳбат шуда аз худи ӯ пурсид ва Дана дар ҷавоб чунин суханҳо гуфтааст: реванши Ислам Махачев зидди Чарлз Оливера моҳи январ дар Торонто намешавад. айни замон аз ҳама зиёд Чарлз Оливера арзандаи довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC шудан аст, аммо ба ҳар ҳол ҳама кораш шуданаш мумкин аст ва ҳар дуи чиз аз тайёр будани ҳар дуи онҳо вобаста аст, гуфтааст Вайт ба Акамото. ҳамчунин Бред Акамото хабар дод ки менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз ба роҳбарони UFC хабар додааст ки Ислам Махачев барои ҳимояи камарбанди худ танҳо баъди моҳи март омода аст ва аз ин барвақт ӯ ба муҳориба баромадан намехоҳад. боз Али Абдулазиз дар саҳифаи твиттери худ навишт ки Чарлз Оливера ягон чизро сазовор нест. довталаби навбатӣ Ҷастин Геҷе мешавад, навиштааст Абдулазиз. ана худи Чарлз Оливера бошад оиди ҳамаи ин хабарҳо чунин суханҳо гуфт: айни замон мо муҳорибаи таъиншуда надорем, барои ҳамин ман намешитобам ва худро хуб барқарор мекунам. шояд ки баъди як ҳафта ба зал рафта тамринҳои худро оғоз кунам, аммо худи ҳозир ман тамрин накарда истодаам. оиди оне ки реванши мо бо Махачев моҳи январ баргузор мегардад, ман худи ҳозир ин чизро шунидам. бори аввал аст ки ин чизро мешунавам, аммо шояд ки ман моҳи январ баргашта метавонам ва шумо ҳамон Чарлзи пештараро мебинед, ҳамон Чарлзе ки ба пеш барои сабмишн ё ин ки нокаут меравад. ман чемпиони навбатӣ шудан мехоҳам, гуфтааст Оливера. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем бо эҳтимоли калон довталаби навбатӣ Чарлз Оливера шуда метавонад, аммо чӣ гуна ки худи Дана Вайт гуфт, ҳама кораш шуданаш мумкин аст. дӯстон, аллакай шаби 11 ба 12 ноябр турнири калони UFC 295 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин ва муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин. ҳамчунин дар ин турнир бояд ки варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев баромад мекард, аммо мутаассифона бо сабаби осеб гирифтан ӯ аз ин муҳориба даст кашид ва муҳорибаи ӯ зидди Матеуш Ребецкӣ қатъ шуд. ҳамчунин дӯстон, дар ин турнир варзигари фаронсавӣ Беноит Сен-Денис бо рекорди 12-1 баромад мекунад. ин варзигарро обуначиёни канали Паҳлавон хуб мешиносанд, чунки чанд муддат пеш ӯ гуфта буд ки Нурулло Алиев аз ӯ тарсид ва аз муҳориба зидди ӯ отказ кард. лекин худи Нурулло гуфт ки ба ӯ ин муҳорибаро дарҳол баъди моҳи Рамазон пешниҳод карданд ва ӯ барои муҳориба омода набуд. умуман дӯстон, байни Сен-Денис ва Нурулло каме муноқиша шуда буд ва чӣ гуна ки ҳамаи мо медонем, UFC аз чунин таърихҳо муҳориба ташкил карданро дӯст медорад. барои ҳамин Нурулло ва Беноит дар оянда вохӯрда метавонанд, аммо ҳозир мавқеи онҳо каме тағйир ёфтааст, чунки аз рӯзи муноқиша Сен-Денис аллакай ду муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш фавран ғолиб шудааст ва акнун рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ сеюм муҳориба мегузаронад. ана Нурулло бошад аз ҳамон рӯз ҳоло ягон муҳориба гузаронидагӣ нест. барои ҳамин дӯстон, Беноит аз Нурулло дида камтар пештар рафтааст ва аллакай дар карди асосии турнири UFC 295 баромад мекунад, аммо дар оянда онҳо бо Нурулло вохӯрда метавонанд. барои ҳамин дӯстон, мо муҳорибаи Сен-Денисро рӯзи 12 ноябр тамошо мекунем, чунки чӣ гуна ки қайд кардем, ӯ рақиби потенсиалии Нурулло шуда метавонад. ва ҳамчунин дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Нурулло аллакай дар вазни сабук якчанд муҳорибаҳои принсипӣ дорад. муҳориба зидди Ребецкӣ ва муҳориба зидди Сен-Денис. ва шахсан худи ман муҳорибаи Нуруллоро зидди Сен-Денис дидан мехостум. барои суханҳои гуфтаи Беноит ки Нурулло аз ӯ тарсид,
худи шумо чӣ дӯстон муҳорибаи Нурулло Розии Ребецкий дидан мехостен ё ин ки зидди Сен-Денис? Фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.